Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созаи хубен? Саломатиятатон созаи хубай? Бародарои ҷон, ай ҳаматон хоҳиш мекунем подписатсия кунем ва лайка биҷиқен. Чӣ хеле ки имрӯз ба ҳамаи шумо маълумати 27 июн соат 2:18 ба вақти Москва ва 4:18 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои азиз, курси имрӯза дар программа, яъне ки программае ки ба шумо маълум буд, пеш аз ҳама бахшиш мепурсам. Дар программаи конверт плюс буд 1000 сум 201 сомон ва $8 бошад 18.45, евро бошад 17.47. бародарои ҷон, курс дар ин программа шумо худатон хулосатона бироред, яъне ки дуруст ё нодуруст буданаша аниқ ман намедонам ва программае ки курси имрӯза дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яке ки давлатмон 1000 рубл 177 сомон дар ҳама банкҳои Тоҷикистон: Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эстихада, Алифбонк, Спитаминбонк, Каскомербонк, Коммерсбонк, Оёнбонк, Душанбесити ва Ҳумо. Бародарои азиз ва бародарои ҷон, як бор дига ногуфта намонад, лайк, подписатсия, ҳатман подписатсия кунед ва колокольчик канали моро гирён кунед, чунки колокольчик канали моро гирён карден дастгирии шумо пешравии мо мешавад ва хабарҳои нав ба нав ба шумо зуд меояд.